ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Думти Ҷей. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем, назди стадиони марказӣ. Дар ин ҷо нишон майдони варзишии марказӣ, болотарак ЗАГС ва аз ин тараф бошад стансия. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 7 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар дуюм ошона ҷойгир мебошад. тирезаҳо ижраи калонро нигоҳ мекунад, мана ҳамин пади аст. дар як лесинчи плашадка 5 та хона аст дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 7 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ, роҳрав, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. шурӯъ мекунем. ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом дӯстони азиз, ошхона. тирезаҳои хона тарафи раҳи калонро нигоҳ мекунад, тарафи майдони варзиширо. марҳамат дӯстони азиз, аз ин тараф камтар болотар ЗАГС ва манам хел поён мефуроем, тарафи стансия, бозор. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бошад дуюм ҳуҷра, тирезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона бошад 225 000 сомонӣ. боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Думти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. хубии ин хона дар он аст ки дӯстони азиз дуюм ошона мебошад. ошонааш бениҳоят хуб. марҳамат дӯстони азиз.